ман Табар Вомина, донишҷӯи курси якуми донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошам. Дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи аз худ кардани осори адабиёти классику муосири тоҷик иштирок кардам. шеър аз устод Лоиқ Шералӣ Пирӣ. ин чӣ фаслест ки ҷуз доғ нарояд дар хок, дасти гулпарвараш аз хандаи гул метарсад. зӯри кӯҳанканаш аз коҳ биҷӯяд имдод, аспи дарёбураш аз сояи пул метарсад. ин чӣ шаҳрест ки аз зилзилаи раъша дар ӯ қасрҳо, кангураҳо, майкадаҳо аз ҳама рехт. ҳама бигрехт ба ҳар сӯй чӣ посӯхтае, хокбоде шуду хоки ҳамаро дар ҳам бехт. ин чӣ дарёст ки хушкида лаби соҳили ӯ, моҳиёнаш ҳама хонанд суруди сакарот. санги қараш ҳама таркида зи бетобию дард, киштиҳояш ҳама дар хушкӣ биҷӯянд наҷот. ин чӣ боғест ки барги ғаму ҳасрат дорад, кундаҳо пӯсида пайванди ҷавон металабанд. лек алҳол ки дар хок амонат доранд, аз ҷаҳон рафтанию боз ҷаҳон металабанд. ин чӣ даштест ки дар охири беохири он, ҳама муштоқи дами бозпасини нафасанд. бар таи охири умр аст малулам ки чаро, ҳама доранд умеде ки ба пирӣ бирасанд. ман Табар Вомина, донишҷӯи курси якуми донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошам. дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи аз худ кардани осори адабиёти классику муосири тоҷик иштирок кардам. шеър аз устод Лоиқ Шералӣ Пирӣ. ин чӣ фаслест ки ҷуз доғ нарояд дар хок, дасти гулпарвараш аз хандаи гул метарсад. зӯри кӯҳанканаш аз коҳ биҷӯяд имдод, аспи дарёбураш аз сояи пул метарсад. ин чӣ шаҳрест ки аз зилзилаи раъша дар ӯ қасрҳо, кангураҳо, майкадаҳо аз ҳама рехт. ҳама бигрехт ба ҳар сӯй чӣ посӯхтае, хокбоде шуду хоки ҳамаро дар ҳам бехт. ин чӣ дарёст ки хушкида лаби соҳили ӯ, моҳиёнаш ҳама хонанд суруди сакарот. санги қараш ҳама таркида зи бетобию дард, киштиҳояш ҳама дар хушкӣ биҷӯянд наҷот. ин чӣ боғест ки барги ғаму ҳасрат дорад, кундаҳо пӯсида пайванди ҷавон металабанд. лек алҳол ки дар хок амонат доранд, аз ҷаҳон рафтанию боз ҷаҳон металабанд. ин чӣ даштест ки дар охири беохири он, ҳама муштоқи дами бозпасини нафасанд. бар таи охири умр аст малулам ки чаро, ҳама доранд умеде ки ба пирӣ бирасанд. ман Табар Вомина, донишҷӯи курси якуми донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошам. дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар номинатсияи аз худ кардани осори адабиёти классику муосири тоҷик иштирок кардам. порчаи шеър аз Озарахш. дилогоҳон, дилогоҳон, дилам танг аст медонед, ҳадисам аз мақоли шишаву санг аст медонед. гурӯҳе дар наистони замона ранҷ мерезанд, наям дар ранг омехтанд найранг аст медонед. ба чашми танги Чингизӣ само хунрез метобад, ба пои ланги Темурӣ замин ланг аст медонед. чӣ ҷои осмонӣ тираи таърихи инсонӣ, замин як пора гӯристони фарҳанг аст медонед. садо ояд ба гӯшам Озарахш аз зӯҳраи чангӣ, навои чангатон дар чанги харчанг аст медонед.